раис ҷумҳури тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо имзои як фармон рухшонаи Эмомалӣ яке аз духтаронашро дар шоҳигарии Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ сафир таъин намудааст. Рухшона то ин вақт дар вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон кор мекард. матни таъинии рухшонаи Эмомалиро шоми имрӯз 15 декабр сомонаи расмии президенти Тоҷикистон дар баробари дигар тағйиротҳои кадрӣ нашр намуд. рухшонаи Эмомалӣ дар ин мансаб Масуд Халифазодаро иваз кард. дар фармони Халифазода сабаби барканории ӯ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш дард шудааст. рухшонаи Эмомалӣ яке аз 7 духтари раис ҷумҳури Тоҷикистон мебошад, ки собиқаи кор дар мақомоти корҳои хориҷии кишварро дошт ва номи ӯ қаблан дар феҳрасти мақомотдорони вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба ҳайси ноиби сардори раёсати созмонҳои байналмилалии ин вазорат зикр шуда буд. гуфта мешавад, ки рухшонаи Эмомалӣ ҳамсари Шамсулло Соҳибов, молики ширкати маъруфи Фарроз аст. қаблан рухшона дар сафоратхонаи Тоҷикистон дар Британияи Кабир фаъолият дошт. дар Лондон рухшона ҳамроҳи ҳамсараш Шамсулло Соҳибов, намояндаи тиҷоратии Тоҷикистон дар Британия зиндагӣ дошт. соли 2017 вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон аз рӯнамоии китоби асосҳои хизмати дипломатӣ хабар дода буд, ки муаллифи он рухшонаи Эмомалӣ буд. дар вазорати корҳои хориҷии кишвар қаблан духтари дигари Эмомалӣ Раҳмон, раиси кунунии дастгоҳи иҷроияи раиси ҷумҳур Озода Раҳмон низ кор мекард. ӯ дар ин вазорат ба унвони сардори сарраёсати консулии муовин ва муовини аввали вазир кор мекард.